бинандаҳои арҷуманд салом. Барномаи садоқатро бо муҳимтарин мавзӯъ ин лаҳза аз шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон маҳзури шумо мегардонем. беҳудагардӣ баъзе аз кӯдакону наврасон яке аз масъалаҳои ташвишовар ва ҳалталаби ҷомеа ба ҳисоб меравад. бо ин мақсад имрӯз мо чанд нафар аз коршиносони соҳа ва устодону донишҷӯёнро ба студия даъват намудем, то дар бораи мавзӯи ёдшуда ва масъалаҳои вобаста ба он суҳбате намоем. Устод Кабир, биёед суҳбатро аз шумо оғоз кунем. Аз нигоҳи равоншиносӣ моҳияти оварагардӣ чист ва он аз куҷо сарчашма мегирад? оварагардӣ, агар мо дар нисбат ба кӯдакон гап занем, ин ҳаракату амали ҳаёт ки бе мақсад ва бе назорат мегузарад, албатта оварагардист ва сарчашмаҳои он дар олами кӯдак, ин албатта беназорат будани кӯдак аз тарафи он системае ки дар ҷамъият, чи оила, чи касоне ки масъул ҳастанд дар масъалаи назорат, чи мактаб ва чи муассисаҳое ки оид ба таълиму тарбия сару кор доранд. хуб, яъне ба оварагард шудани кӯдакон масалан саҳм ё аниқтараш гуноҳи кист? Ҷомеа, оила ё мактаб? албатта дар байни кӯдакон ҳастанд кӯдаконе ки бисёр мушкилтарбия ҳастанд ва ин гӯем ки чанд фоизе аз ҳисоби он мешавад ки он тарафҳои характери ӯ ё ки хулқу атвори ӯ ё ки табиати ӯ чунин бошад ки ин ҳам шояд аз оилае сар занад ки дар он масалан ҷангу ҷидол ҳаст, зулм ҳаст, масалан зӯроварӣ ҳаст. албатта чунин кӯдако бармеоянд, вале кӯдак ин гӯем як ҷараёни обест ки ба маҷрои худ меравад ва маҷро инҷо ҷамъият аст ки барои фаъолияти кӯдак шароиту имконот месозад ва барои ҳамин мо гуфта метавонем ки аз тарафи албатта он системаи иҷтимоие ки кӯдак фаъол аст, зиндагӣ мекунад, аз тарафи он агар назорат сустар бошад, метавонад ки кӯдакро ба оварагардӣ биёрад. хуб, ин нуктаро устодон, омӯзгорон чӣ гуна шарҳ метиҳанд? Масалан, ба оварагард шудани кӯдак бештар кӣ гунаҳгор дониста мешавад? Чунки шумо омӯзгор ҳастед, дар раванди масалан таълим ба донишҷӯён, ба таълимгирандагон, яъне ба хонандагон фаъолият доред, сару кор доред. Шумо ин иштибоҳро дар кӣ мебинед? дар ҳақиқат ҳозир масъалаи ташаккули худи хонанда ё ки ҷавон аз мактаб, ҷомеа ва худи падару модар вобастагӣ зиёд дорад. мана дар масъулияти таҳсилоти ибтидоии касбӣ таваққуи ҳуҷҷат месупоранд ки аз дигар мактабҳо вориди муассисаи таълим мешаванд. ин албатта бисёр барои муассисаи таълимӣ душвор аст, чунки аз дигар муассисаҳои таълимӣ ба ҳам меоянд, инҳо ба ҳамдигар шинос нестанд, ҳатто то ба якҷоя намудани онҳо як вақти муайяне лозим аст. барои ҳамин дар масъулияти таҳсилоти ибтидоии касбӣ ки яке аз зинҳои асосии тайёр кардани мутахассисони коргарӣ ба шумор меравад, соҳиби малака шудани худи хонандаҳо бисёр муҳим аст ва дар масъулияти таҳсилоти ибтидоии касбӣ гурӯҳи профилактикӣ ташкил шудааст, яъне кор бо хонандагони душвортарбия. аз мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ ворид шуд ва бояд ки мо онро дар он тартиботе ки дар худи муассисаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ аст, бояд ки роҳнамо созем ва тарбия намоем. қабулгоҳ, таҳвилгоҳ оиди муваққатии ноболиғон дорем. ба ин қабулгоҳ вақте ки мо амалиётҳо мегузаронем, ҳамон кӯдаконе ки нишонӣ надоранд ё ки падару модарашон маълум нест ки дар куҷоянд ё ки аз ноҳияҳои дурдаст омадаанд, мо муваққатан ин кӯдаконро оварда ба ҳамин қабулгоҳ мегузорем ва то муайян шудани падару модару нишонии ҳамин кӯдакон. дар ҳолатҳое ки масалан чунин кӯдакон модари худ аз даст метиҳанд ё ин ки кӯдакони душвор тарбия доранд ё ки ба ин ё он бемориҳои асаб гирифторанд ё ин ки падару модар доим дар кор ҳастанд, он қадар наметавонанд кӯдакро назорат кунанд, ин мушкилӣ дар ҷамъият аз он ҳисоб аст ки дар ҷамъияти мо ба қадри басанда ҳоло мутахассисони соҳаи равоншиносӣ намерасанд. мехостам дигар омӯзгорини ҷавон ва донишҷӯён ба суҳбати мо ҳамроҳ шаванд роҷеъ ба ин мавзӯъ. аз ҳисоби масалан мушкилие ки дар оила ба вуҷуд меояд, баъд фирорӣ мешаванд аз хона ё ин ки масалан даст ба дуздӣ мезананд, даст ба умуман корҳое ки аз назари ҳуқуқӣ, чӣ масалан қонунҳои навишта, чӣ қонунҳои нанавиштаро ки поймол мекунанд,
یکی از سبب‌هاش من فکر میکنم که همین بازدهی که خود جمعیت است که این اویل است نظارت از بالای عموما همین فرزند سوست است. مثلا علیم روز پرین گفته بود که مثلا سخن قوه بزرگی هست که با وی چیزی برابر شده نمیتواند. من فکر میکنم که این امروز پدر و مادرها از همین حسی مثلا حصه گذاشتن، حسی ایموشنالی خود را به فرزند تا اندازه قانع کردن نمیتوانند. یعنی که مثلا همون مهربانی نوازشی که هست تا اندازه در خودشون کمبودی دارند پدر و مادرها. من فکر میکنم که هر اون چیزی که به فرزند، چون از کودک به مانند خمیری هست که هر صبح ما وی غل میخورد، یا مثلا آموزگاران رو ما میبینیم که مثلا در مؤسسات تعلیمی همین فونکسیا وقتی که همچون آموزگار میشد و حس میکند که گروه باید وی تابع باشد، هر اون چیزی که میگد بگذار خطا باشد وی قبول کند و اصولهای راهبری را استفاده میبرند. از اصول بیشتری مورد از اصول اتوریتری، فشارآوری، هر چیزی که من گفتم باید سخنی من گذارد بگذار خطا باشد. در اینجا عموما اصول دموکراتی بگذار بچه فکرش خطا باشد اما بیان کند و به طور ایراد گیر که بچه قبول کرده تواند برای خطاگی خودش حس کرده تواند، ولی از نظر پداگوگا این چیز من فکر میکنم قبول نمیکنم. یعنی از نگاه شما هم آموزگار و هم والدین در برابر مثلا نظارت کردن و تعلیم تربیت دادنش باید که مثلا چی گوییم، باید که هم روانشناس باشد هم موافق رفتار کردار فرزند، یعنی همون نابالغ همون جوان باید که مناسبت کند. اگر در اویله پدر با مادر صحبت های خوب داشته باشند، می فکرم که همون فرزند خوب به وایه می رسد و در کوچه هم که باشد الکه از دیگران فرق میکند. اگر که در اویله مناقشه بین ایشان باشد، این الکه همون کودک که مینه سر اون به مثل همون ورق سفید هست، همون گونه و با هر گونه رفتار و کرداری که ایشان میکنن اون با همون پر شدن میگیرد. و نفرانی که امروز به شستن ماشین ها، به کوچه گردی و یعنی آوارگردی ها مشغول هستند، در نظر داریم اون نابالغان را، این نه همه آنها به لیاقت هستند، آنها لیاقت هم دارند. شخصا بنده با چند نفر آنها هم صحبت هم شده است که آنها وقتی که هنگامی که با آنها من شخصا خودم سوال جواب میکنم، بسیار سخنرانیشون خوب هستند، بسیار هم طرز یعنی سخنرانی کلمه هایی که اونها روی زبان میارن واقعا هم خوب است. متاسفانه این مادر عزیز در بالاتر ذکر کردن اویله هایی هستند که اونها از جهت اقتصادی تنقیصی ندارن، ولی شاید با رفتارهای همون کودک در همون اویله الکی همون رفتارها را قبول نکرد. و بعضی دیگرها هستند که واقعا از جهت اقتصادی کمبودی دارند. در اویله شاید نفرانی دارن اونها که یعنی مادرزاد سلامتیشون خوب نیست و برای تأمین کردن روزگار همون خانه ناعلاج مجبور میشوند تا برآمده کار کنن، یک مبلغ ناچیزی به دست بیارن تا که همون نفرایی که در خانه یک جوگه‌ای هستند و یا که اومن معیوب هستند به اونها کمک کنند. و حکومت جمهوری تاجیکستان نیز به واسطه اوید این مسئله نظارت جدی برده ایستاده است. باید که هر کسی که در جامعه است، اومن در همین جامعه صاحب استقلال عمر به سر میبرد، باید که در کنار نباشد، خود را دور نگیرد، به طرف نگیرد. باید که هم ما مسئول باشیم، هم جامعه، بخصوص اویله و مکتب. سلامت باشین. خب چون درباره دشوار تربیتگان در اینجا شما حرف زدید، ما خوب میدونیم که امروز در کشورمون مرکز مخصوص جمهوری فعالیت میکند که در آن همین گونه کودکان، نورسان و نابالغان دشوار تربیت به تحصیل فرا گرفته میشوند و از همین مرکز یک گزارشی در دست ما است، بیایید آن را تماشا میکنیم و بعدا صحبتمان را ادامه میدیم. من در خونمون با پدر مادرم با هم دیگر جدا شدگی من از مکتب میگریختم، با معلمان جمع میکردم، با بچه جمع میکردم، در مکتب ساز نمیستادم، میگریختم، میرفتم، میگشتم به خونه همسایه میدروادم، نام میگرفتم، میگشتم لاغلو
баъд хонаи тағоён мерафтам. Маким овард бо дадис милисо според милисо даус беспор нигистодам баъд аюҷа ои мактаб меовардан. мактаби махсус ҷумҳуравӣ таҳсил мекунам. дарсҳо мегирифтам, хеле хонам мегирифтам, барои ин баъд овардам. ба сабаби оварагардӣ аз ба мактаб нарафтан ба анҷо омадам. бо дӯстони бирагар рафта мо оварагардӣ мекардем. тавре дар наворҳо мушоҳида гардид, масалан қисме аз таълимгирандагони ин марказ аз беназоратӣ вориданд ва қисми дигараш аз бемасъулиятии худ ба ин марказ оварда шуданд ва барои масалан таълиму тарбият дар маркази душуртарбияҳо ба таълим фаро гирифта шуданд. Ман мехостам шумо ба суҳбати мо ҳамроҳ мешудед ва фикру андешаи худро роҷеъ ба ин наворҳо, роҷеъ ба фикру андешаҳои наврасону кӯдакон боз баён медошед. Марама чунин ҳис карда мешуд, ки гӯё кӯдак дар бораи ҳиссиёти худаш дар бораи шеър сухан мекунад ва бисёр кӯдакон мумкин аст аз норасоии меҳру муҳаббат дар оила ба ҳамин роҳҳо даст мезананд, яъне оварагардӣ. дар мактаб вазифаи якуми омӯзгор, роҳбари синф дар он бояд бошад, ки вақте дар синф чунин кӯдаки душвортарбияро маълум мекунад ё ин ки дар байни коллектив ҳамон бача ҷудо мешавад, бояд ки бо оилаи ҳамон фарзанд дар тамос бошаду мумкин маслиҳатҳои худро диҳад, ки ба ҳамин фарзанд аҳамият диҳед, бо вай дар суҳбатҳои инфиродӣ бошед. бисёри кӯдак ниёз дорад ба ҳамин суҳбатҳо. мумкин ягон проблемае дар давраи ҳамин наврасӣ ба ӯ дучор меояд, ки вай намедонад дилашро ба кӣ кушояд. дар ҳамин ҷо якум модар бояд бошад. афсус ки бисёр модарон аз паси фақат гузарондани ҳамин рӯзгору кори хона ба ҳамин чизҳо аҳамият наметиҳанд, ки бо фарзанд нишинад, рози дили вайро гӯш кунад. қариб 3.5 сол мешавад ки қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ба тавсиб расид ва ин қонун ҳар яки моро боз як бор дигар водор мекунад, ки мо нисбати таълиму тарбияи фарзанд бетараф набошем, масъулиятнок бошем. албатта қонуни бисёр муҳим аст, вале ба фикрам қарзи ҳар як падару модару қарзи инсонӣ ин таълиму тарбияи фарзанд аст. ҳар як падару модар ин мураббии аввалини фарзанд аст. чӣ хеле ки падару модар кӯдакро аз хурдӣ ба роҳ мемонанд, ӯ ҳамин хел то охир ба ҳамон роҳ меравад. ин фарзандам барои падару модар ба фикри ман ин як атоест, як тӯҳфаест ва падару модарро имтиҳон мекунанд, ки кани ҳамин падару модар аз ҳамин имтиҳон мегузаранд, чунки фарзандам на ба ҳар кас ато мешавад. агар падару модаре ки фарзанди хуб онҳо тарбия кунанд, дар оянда онҳо албатта хушбахт мешаванд аз он ки чунин як фарзанди хуб доранд, онҳоро дастгирӣ мекунад, дар пирияшон дастгирӣ менамояд. ва падару модаре ки фарзандро тарбия карда наметавонанд, то ба охири умр анамихел азият мекашанд. равоншиносони касбӣ метавонанд ки як модели рафторро, як меъёри рафторро дар шуъури кӯдак ворид созанд. ва вақте ки ин модели рафтори дар шуъури кӯдак ворид ки мешавад, кӯдак медонад, мефаҳмад ки чӣ кор кунад дар оянда, кадом корро кардан мумкин аст, кадом корро кардан мумкин нест. ин сабаби он мешавад ки рафтори ӯ комилан мувофиқ мешавад ба он қонунҳое ки дар атрофи ӯ ҳастанд. ба ғайр аз ин боз ногуфта намонад ки дар ҳамин нигоҳ накарда ба ҳамин ҷавонии худ ҷумҳурии мо дар ҳамин замони истиқлолият чунон сохторе сохтааст ки агар онро бо ақлона одамон истифода баранд, метавонанд ки зиндагии худро бисозанд. кун тасаввур кунед ки падару модаре ки онҳо мушкилӣ доранд дар кӯдак, дар нигоҳу бини он, дар назорати он, бинед сар карда аз он ки ҳанӯз дар батни модараш аст ки духтури ӯро назорат мекунад ва баъди таваллуд шуданаш боз духтури дигар ӯро таваллуд мекунад, назорат мекунонад ва махсус духтури масъулиятнок шуда аз тиби оилавӣ ки ҳолати саломатии ӯро ба назар гирад.
ба ғайр аз ин ҳаст масалан гӯем ки раиси маҳалла гӯем ки он сохторе ки назорате аз тарафи худи ҳамон маҳал калонсолони маҳал нисбат ба кӯдакони ҳамон маҳаллаи худ мешавад. аз он ки калонтар мешавад мебинем агар ки ботавонад боғчаҳои махсусе ҳаст ки ё аз тарафи ҳукумат сохта мешаванд ё ин ки одамон худашон одамони масалан тоҷир ки имконоти масалан маблағ доранд маблағспорида онҳо ташкил мекунанд ин корро. ин як боз тиҷорати навист дар ҷамъияти мо. вақте ки ба мактаб меравад аз тарафи мактаб назорат мешавад. ба ғайр аз ин нозири минтақавӣ ҳаст аз тарафи органҳои дохилӣ ки кӯдакро назорат мекунанд. худи ҳамон имомхатибе ки масалан дар ҳамон оиди масъалаҳои маънавӣ ба мардум сару кор дорад. ва агар инро боз сохторҳои дигаре ҳастанд ки агар инро падару модар донанд шуъури ҷамъият мардум донанд ки инҳо дар давлати мо ҳастанд ва онро бо ақлона истифода баранд ва агар бо донанд ки ниёзманданд ба равоншинос ва онро корхонаҳо ёки гӯем ки дороҳои махсус таъмин кунанд он вақт кӯдак бисёр дуруст инкишоф меёбад. ва мо медонем ки дарахт агар чун каҷ равад ёки девор аз аввал чун каҷ рафтан гирад оқибат меафтад. ва ҳамин тавр одам аст. одам ки инкишоф меёбад сохтори чи ҷисмии ӯ чи масалан эҳсосию чи ақлию чи иҷтимоии ӯ чи табиию маънавию албатта ки дуруст ки рафт ин кӯдак метавонад калон шавад бузург шавад фоидаовар ба ҷамъият шавад ва умри бобаракат бинад. бояд ҳар як падару модар кӯшиш кунад ки фарзанди худ дар ҷомеа нақши худро бигзорад ва накунад ки дар ҷомеа ба роҳҳои бад рафта ҳам падару модари худ ва ҳам давлатро бадном кунад. аз рӯи суҳбат маълум мегардад ки барои як нафара тарбия кардан инҷа вобастагӣ дорад ба тамоми сохторҳо ба тамоми ҷомеа. ҷомеа кӣ аст? ҷомеа танҳо оила шуда наметавонад. ҷомеа танҳо мактаб шуда наметавонад. масҷид ҷомеа аст, духтур ҷомеа аст, омӯзгор ҷомеа аст. ҳама нафароне ки дар ин муҳит зиндагӣ мекунанд ҳама инҳо ҷомеа ҳастанд. яъне мо дар гуфтем ки чиз дорад инҷа асосан бар се зина оила мактаб ва ҷомеа. аммо бинед ки дар ҷомеа кӣ медирояд? мо танҳо бисёртар такя мекунем ба паҳлӯи оила ва мактаб. хоб оила сахт гирад мактаб сахт гирад мешавад хоб тарбия мешавад масалан таълим. аммо шумо нигоҳ кунед ки имрӯзҳо бисёр ҷавонон аз деҳот ҳастанд дар маркази шаҳр. шояд солҳо падару модарро надиданд. солҳо надиданд. аз дигар ноҳияе омадааст ки имконияти доимо рафтан ва дидори падару модар надорад. дар ин ҷо мисол кӣ вазифадор аст? кӣ ӯҳдадор аст ки ина тарбия кунад? падару модар дур аст ку. албатта ман фикр мекунам дар ин ҷо ана ҳамин муҳите ки ҳаст агар ана ҳамин муҳит ба пуррагӣ ҳар як сохтор вазифаи худро иҷро кунад. масалан мо касеро гунаҳгор кардаи нестем ва касе ҳам бояд касеро гунаҳгор накунад. аммо дар ин ҷо бояд таҳлил карда бароем ки мо кадом роҳи хубтарро биёбем ки ҷавонон хоб тарбия дуруст гиранд. масалан имрӯз интернет бисёриҳо сабаби вайроншавӣ